салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навор имрӯза бародаро нархи тракторҳо, телешка, кабин, ҳамаи намуди чизҳо ҳастанд. баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш як дона лайки бо бигира биҷихед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чӣ хеле мошина, трактора, чизе ки маъқул боша, ҳатман бародарои азиз дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо дар видеои оянда пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран аст. бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародаро срочно присеби фурӯшӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. балонош наванд, мондагиай, балон мондагиай, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. нархиш 13500 сомония. бародаро дар ҳами рақамҳош имо ватсап дорад. касони харидор бошед, нашод ҳами присеб фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро Т75 зурай мегам, моторош ҳамаи ҷояш 100% плуг дорад. бештар маълумот ҳамаш ина дар рӯи экран нависагия. дар қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархиш комплект 6000 сомония. алоҳида мега бо муомила дорад. ина бародаро касони харидор бошед, ҳамаша ё алоҳида харидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро трактор қарор дорад дар райони Абдураҳмони Ҷомеъ. трактор 100%. нархиш 75000 сомония. бо савдо карда мешавад. ягон камбудӣ надорад. балоношам нави хубам. бародаро состоянии тракторам хубай. худаш соҳибаш гуфтагия 100%. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро плуги фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. плуг беҳад хубай, нав пачкаҳай, хай корфармидагӣ камтам ҳастак бародаро, зато навай. нархша 6000 сомонӣ гуфтагия соҳибаш, бо савдо карда мешавад. ина бародаро плуга худтон бинед. касони харидор бошед, нашод плуг фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Т25 қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархиш 45000 сомония. бародаро қатиш плуг, чизил, карчовка, инами чизош ҳастанд. нахадувай мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. бародаро трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%. бештар касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2013 сола. бародаро ҳамагӣ соат 365 соат гаштагиай. ай беларусия трактор беларусия қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархиш 240000 сомония. бо савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ай 240000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-80 қарор дорад бародаро дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. соли баромадаш 2013 сола. бародаро беларусия овардагиай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега ай пеши трактор бо савдо карда мешавад. нархиш 165000 сомониш мега бародаро, бо савдоран мешидааст. ина трактора бародаро ҳолша бинед, ҳамаш 100%. касоне ки харидор бошед ё нашод ҳами трактори беҳтарин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-81 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. соли баромадаш 2018 сола. бародаро плуг, балонош пачкай, плуг, ҳама чиз 100%. ина бародаро трактора худтон бинед. нархша 175000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ай беларусия овардагия бародаро. солшам навай. трактор хичам нави созай. балоношам наванд. ягон камбудӣ надорад. нархиш 175000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро срочно трактори фурӯшӣ. трактор соли баромадаш 2013 солай.
трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Охирон нархуш ҳамия мега бародаро 120 000 сомонӣ. Хай бо чанд чизигашан мефруша 10 000 сомонига бо увора қуш мекуна мақсад. Бо ҷефкнак дорад, дига чизошам доштааст бародаро. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш 120 000 сомониш мега, бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Марҳамат. трактор Т34 соли баромадаш 1998 солай. қарор дорад дар ноҳияи Мат. нархиш 100 000 сомония бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, қатиш ина плуг дорад бародаро, чизил. хай дига чизошам бо соҳиби ҳамин трактор метавонед дастрас кунед. нархиш 100 000 сомония. апеш трактор бо савдо кардан мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 30 000 сомонӣ бародаро. 4 баллони нав дорад. трактор хичам краска кардагиай созай. трактор мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. соҳиби трактор гуфтагиай нархиша 30 000 сомонӣ мега, бо савдо кардан мешавад. ина бародаро трактора хитон бинед. баллоношам наванд, дигар состоянишам созай, ҳамаш 100% мега, ай 30 000 сомонӣ бо савдо кардан мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор бародаро қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. ҳамаш сада. ягон харидор боша, мега ягон айб надорад. ягон харидори аниқ боша, занг занад, бо арзона мешавад. ба мошинам алиш мешидааст бародаро. нархша 50 000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародаро трактора хутон бинед. ба мошинам алиш мешидааст. касоне ки харидор бошед ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор 504 соли баромадаш бародаро 2020 солай. трактор навай, чизил плуг дорад мега. ягон камбудӣ надорад. навай. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархиш бародаро 158 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. меарза бародаро, қатиш чизил плуг дорад. ина трактора бародаро хитон бинед. 158 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Беларус МТЗ 95D соли баромадаш 2011 солай бародаро. трактор дар ҳолати хубай. ина ҳамаи маълумотш дар рӯи экран навистагия бародаро. плугшам дар ҳолати хубай. тракторам дар ҳолати хуби техникияи. нархиш 190 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. 4 калисаи бародаро. трактор беҳад хубай. ай ҷош заводид мешавад, ҳамаш 100%. нархиш 190 000 сомонӣ. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро кабини трактор мегуфте, ина мо баҳри шумо ёфтем бародаро. ай МТЗ ай қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархиш 3 000 сомонӣ бародаро, бо савдо карда мешавад. кабин ай МТЗ. касоне ки харидор бошед бародари азиз, кабин, марҳамат ина рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ин бародаро трактори Навармад 2635 беҳад трактори аҷоибе, қиматам ҳастак, зато зурай. нархша 445 000 сомонӣ мега. трактор дар шаҳри Душанбе қарор дорад. консонер мега дорад бародаро. тракторам консонер доштааст. ина ҳамаи маълумот, бештар маълумоташ чӣ дора надора, ҳамаш дар рӯи экран навистагия бародаро. нархиш 445 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ин бародаро трактор қатиш плуг дорад, чизил дорад. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархи ҳар сеш 46 000 сомонӣ. ки трактора гуфтагия ки трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ҳамаш 100%. қатиш бо тиличкаша намедонам мефруша намефруша. касоне ки харидор бошед, 46 000 сомониш мега. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.
ина бародаро як кабинига фурӯшӣ кабин барои трактор қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия чӣ дора надорад ҳамин рӯи экран ҳамаш навистагия нархша 3000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед срочно кабини фурӯшӣ марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро трактори юмз 6 қарор дорад дар ноҳияи ашт. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега қарор дорад хай дар ноҳияи ашт гуфтем бародаро нархша 65000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. намедонам қатъиш плук чизил дора надора бародаро иша анеқша нагуфтагӣ нестак нек гуфтагия трактор хубай юмз 6. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. трактор мтз 80 соли баромадаш 1998 сол. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад балонош наванд килтвасарам дорад бародаро ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа нархаш 100 000 сомониш мега бародаро конкретно бо савдо карда мешавад ҳамаш 100% срочно фурӯхта мешавад мега бародаро касоне ки конкретни харидор бошед срочно харидан мехоҳед трактор марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат.